الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم كم جاد من فضله قبل السؤال وكم. ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ман мехоҳам ки камтарак маълумотиам дар бораи ки ҷаҳонбинӣ ки ҳар яктаи мо беҳад даркорай, хусусан барои фарзандомо, ояндаи мо ҳамин фарзандоя. ҳозир медонем ки тараққиёт бештар шудагиа. тамоми давлатҳои Европа бо забони англисӣ гап мезананд. беғарзи ҳамин Германия дигар ҳама ҷо англисӣ гап мезананд. тамоми ҷаҳон зиёда аз 40 давлата ё 60 давлат забони англисӣ қатъӣ гап мезананд. барои ҳамин мо кӯшиш мекунем, агар дар ёдтон боша хурдсолам ки будем ҳамин дарсомӯзии англисӣ будак. ман хусусан хондагиам, лекин ман худам ки хондагиам фарзандамда дарс надодам, барое ки ҳозир грамматикаи пештар дигаре тарзи дарстӣ буда. ҳозир дигаре, ҳозир бу пешрафт шудагие дарстӣ умуман дига хеле. дӯстони азиз, бовар кунед, ҳамин аввал чӣ хеле пеши муаллима мерафтем, дарс ёд мегирифтем, меомадем, ӯ дига хе буданд. ман фикр мекунам ки ҳозира бо нақстара тез гапзанишон ба ҳар муаллимам ҳар хел дарс метиҳад. ина ман вақти шуда ки ёд гирифтагиам, чен ина духтарам намедонам. ҳозир духтари ман дар ҳамин муаллимае ки мехонам, ман фақат амира тавсия медиҳам. бовар кунед дӯстони азиз, ба дараҷаҳош дарс метиҳад. ман бо дар ин моҳи шарифи рамазон мегӯм ки агар ки моне фарзандотонро пушаймон намешавем. дар ҳамин ватсап мегзара, ҳамин телефонда дар ватсап мегзара духтаро. ҳамин хезурай бисёриҳо аз тамоми давлатҳо ҳастанд, дар ҳамин курсуш мехонанд. бо дигар давлат бошед дӯстони азиз, зуриш дар чия, инамҷа бини ҳамаш англисӣ навистаги, инамҷа дарс мегзаранд группашонай. бисёриҳо аз дигар давлатҳо ҳастанд. бо чӣ хел зур дар дигар давлат бошӣ, курси англисия дар хона нишаста ёд мегирӣ. мо да як шанс, да як беҳтарин шанс барои фарзандои мо додагия ки хоҳем ба забони тоҷикӣ мефаҳмонанд. фарзандотон дар Россия боша, агар забони русӣ медонанд, тоҷикӣ қинчон боша, русӣ қатъӣ гап мезананд. чӣ хеле форатон дӯстони азиз, ба англисӣ хоҳем, ба англисӣ ҳамаша. ҳамин муҳим ки фарзандои шумо диалог гапзанишон озод шавад. бовар мекунед, ҳамин фарзанди ман худаш спокойно гап мезана, амҷози камтар гапша мемонам, бинед худаш самостоятельно гап мезана. инамҷа гап задагиоша бинед. Pharmacy, drugstore, pharmacist, chemist, medicine, prescription, over the counter. ана диден дӯстони азиз, талаффуз вабше дигарай. бовар кунед, талаффузи хонданшон умуман дигарай. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо метавонед дар ҳамин номерои рӯи экран муроҷиат кунед. муаллимаи англисӣ фарзанди худма. ман ҳар каса тавсия намедиҳам. ман одами дилпурма ки чанд моҳ шуд фарзанди ман қатъӣ ҳамино мехона, аллакай ёд гирифтагия. бо мефорама ки давом тия хушрӯтар бо ҳамин гапзаниш озод шавад, бисёр словарай худ кунанд, тамоми нозукиёра ёд гира. ман мехоҳам ки боз ёд гира, иста ҳамин дарса хондан гира. и хеле шанс нестай ҳозир. барои ҳамин бисёрам гап зада бошум, и ба фоидаи шумоай, ба фоидаи фарзандои моай ки пага хор нашавам. ай ҳамин 6 сола то синфи ами гӯё синфи 1-6 соларам дарс мегиранд, то синфи 6-7 талаба мегиранд. айни хонданшона, айни зеҳно буруай. шумо метавонед ки дар ин номеро муроҷиат кунед, ёд гиранд. барои фарзандои мо чӣ медиҳад? ина ман условиёи дарсша гап мезанам, духтаро гӯш кунед. ман ба хонандагон чӣ медиҳам? омӯзиши грамматика бо тарзи осон, баланд бардоштани захираи луғатшон, омӯзиши нақл кардан диалог, тавсифи рӯзи худ, диалог гапзанишона духтаро, рушд додани хондан, навиштан ва гуфтугӯ бо англисӣ. формати омӯзишиш дарсҳои онлайн ва офлайн, дарсҳои овози тавассути ватсап барои кӯдакони ҳама сатҳҳо. натиҷа пас аз чанде ҳафта намоён мешавад. барои дарси санҷишӣ номнавис шавед ва қадами аввалро ба сӯи забони англисӣ гузоред. дӯстони азиз, ин шансҳоро ай даст надиҳед. номерои рӯи экранда муроҷиат кунед. шумо фарзандотонро бимонед, пагаи ояндаи шумо мешавад. мо ягон чӣ мехарем, пула беҳуда ҳайф мекунем, лекин савода ай мо ҳеч ки гирифта наметавонам. барои ҳамин фарзандотонро монед хона, пага номбардори шумо мешавад.
дӯстони азиз, курс 700 сомон ай. ҳозир дар инстаграм дароен курсҳои англисиро бинен 1000 сомон 1200 сомон ая моҳош. барои ҳамин ин нархи беҳтарин мондагия муроҷиат кунед, фарзандотона бимонен бихонанд. духтаро дариҷа котлети гречка қатик тайёр кардестам. беҳад котлети бамаза мешава. як солҳои тайёр карда будам, бо яки маъқулам шуд, гуфтам биё тайёр кунам ифторда. ҳам ваяй диетический, ҳам хеле маззаш аҷоиб бамаза мешава. як бор тайёр кунед дӯстони азиз, пушаймон намешавен. гречкаро мешувем, меҷӯшонем, намак қати меҷӯшонем, намакаш туғри мешава. ина бинем, ма гречкаро шуштум, ҷӯшондум, иҷа пюре кардестам. пюрера намхел ма картошкаро пускада реза карда, намак карда меҷӯшонам. обша камтарша мепартом, мондагиш қати бо шир, сливични масло ҳамроҳ мекунам пюре карданда. инам хел тайёр мекунам. дариҷа ҳозир ма пиёза бо ҳамроҳи сабзӣ, чеснок таф медиҳам. дар сковородка тафш медиҳем, камтар хеле жарини мешавад. духтаро хай баъд мегирем дар даруни ҳами гречка ва приправаша андохта нишон метиҳам. духтаро инамиҷа ҳозир таф медиҳам. беҳад бамаза мешава. раҳмати калон дӯстони азизи ма барои дастгириҳо, барои суханҳои хубтон. ҳазор раҳмати калон. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дар ин моҳи бузург, моҳи муборак, моҳе ки охираш омадагия, дар ин даҳа худованд ҳамаи орзуҳои шуморо амалӣ гардона, ҳаматона соҳиби хона гардона. ки дар ғарибӣ ба умед рафтагем, худованд ҳаматона соҳиби хона гардона. кадоме ки дар ватани худ монай, ҳаматона духтаро худованд нигаҳбон боша, соҳиби хона ва дари хутон куна, соҳиби фарзанд гардона. бефарзандора як орзуи яхел занҳоя. ҳаматон чӣ муроду мақсад дорем, ба муроду мақсадотон бирасона. раҳмат барои ҳаматон, барои дастгиритон, барои суханҳои нағзе ки дар комментария менависем. ман ҳамаша мехонам. ман ҳамун рӯзам ҷавоб дода натонам, лекин дар фикраш ҳастам ки ҷавоб диҳам. суханҳои беҳтарини шумо да ҳар як тайваи хонда ба як эмоция ҳамаша ма ҷавоб метиҳам. духтаро инамиҷа аллакай тайёр шуд. дариҷа боз мастова мекунам. камтарак мастовачаи бамаза мекунам. самбусаи алатски мекунам. самбусаи чакдонӣ бори мешава. дариҷа барои мастова гирифтам гӯшт болгарский, картошка, пиёз, сабзӣ ҳамашанам хел ба навбат таф дода томат ҳамроҳ мекунам. хай бо приправа. духтаро ҳозир нишон метиҳам. ҳамаша мастоваи бамаза мекунам. боз самбуса мекунам, ҳам котлет мекунам бо пюре. ҳамаша баҳри шумо пешкаш кардагиам. и барои шумо як мотиватсия шава ки дар ин моҳи бузург шумо ҳам фикр накарда бихазин ҳамин чизакора тайёр кунен, меню ташкил кунен барои фарзандотон, барои шавҳаротон нӯши ҷон кунен. иҷада зирбакша тайёр кардестам. мастовара мекунам, мемонам майда майда ҷӯшидан мегирад. баъд тайёр мекунам котлетора. аллакай пюрем тайёр шудагия. котлетора тайёр мекунам. баъд самбусара, охирон самбусара мекунам. то самбуса пухтана хай бо хела ҷамъу гир мекунем. мо занҳо чӣ хелем бо тозагӣ мекунем кухнияра. ма ҳамаи пасудома намемонам. ма як лав шуштан мегирам ки кухнии калонам надорам. бояд хеле бадбадим омадан мегира. бояд ма дар пеш чашмам пасудан набоша. аялав мешумо корма кардан мегирам ки хеле порядка това бо приятне мешава. ҳозир намихай рецепт хатима ҳама вақт тайёр мекунам. на луби на худ таркадагӣ дар морозилник буд бировардам, лекин беҳад кам мекунам ин хӯрока ки ҳама намехӯра. ма бисёр чӣ пухтестам ҳозиро ҳамин чӣ хела исроф нашава гуфта чанқа хӯрокҳо мемондак намехӯрдан. барои ҳамин камаки тайёр кардестам. инҷада барои котлет 2 дона тухми дигар, мурч, приправаи универсальни дар корай. даруни приправаи универсальни духтаро чанд намуд 4-5 намуд приправа дора. 2 қошиқи дига орд, муҳим ам паприкаи сирх дора. баъд анамихел ҳамаша намихел майда мекунем. ҳозир дар навор ҳамаша нишон метиҳам. дар алоби миёна мепазем. камтар равғани бисёр ҳамроҳ намекунем. нишон метиҳем равғаншам. баъд камакак равған қати ҳамаша жарид када мегирем. رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان
يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي آخرك عتق من النار رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان дар ин ҷа мастоваи мо тайёр шуд. аллакай самбусаҳои алацкии самбусара ба мисли чакдоние тайёр мекунем. хамири бича када будам духтарой, ҳамун хамир зиёдӣ када буд, маразеник да мондум. ин хамири алацки дар бичак монандай: об, намак, орд, 2 қошиқ равған дора. агар хоҳем дар ҳамаи алацки самбуса камтарак равғани сливични ё маргарина об када андозем ба ҷои равғани хеле растительни, ба ҷои алейна. ман 2 қошиқ алейна андохтагӣ будам. ҳамаи хамири самбусаи алацкия ҳамира мемонам, камтар рӯ мегира, тунукш мекунем. фарши гӯшти гова реза кардагӣ, камтар дымба дора дарунош, боз мурч, зира, приправаи универсални ами паприкаи сирх ҳам маша якҷоя намак карда мекобемша. ҳамроҳ карда дар духовка нами тарз мепечонам. ҳозир нишон метим. дар духовка мемонем, ҳарорати 200 мепазмшон. болоша камтар об мекунем духтаро, барои ида тухм намекунем. чихе ки самбусаи чакдонӣ тухм надора, ҳама хел об қатия, ранги ҳам мешава. хоҳен алаф қатӣ кунен, ирам ба маза мешава алаф. ман ҳами хели самбусара беҳад дӯст медорам. ҳам ба маза мешава, хаёл мекунӣ ки ҳами ҷӯшак меша. вақти нав духовка да пухтагиша мехӯрӣ, хаёл мекунӣ аз чакдон гирифтагӣ. беҳад ба маза, сочни бо равғани дымба резаш кардагим, ҳам гӯшти гова реза кардагим, ранги самбусаҳои чакдонӣ мешава. духтаро барои духовка пурсидаин кадом духовка нағзай. ина ман 1 сол шуд духовкаи ханза гирифтагим. беҳад хубай. шумо ҳам метонен ки ҳам хали духовка гирем. ман тавсия медиҳам барои худам гирифтагим. духовка беҳад бисёр овардагиан, тамоми намуди моделош ҳастай Тоҷикистонда, лекин ай ҳама нағзиш ба фикри ман ҳами ханзай. ҳами спиралош хушрӯ кор мекуна, таги боло хушрӯ гарм мекуна. ҳами лаки болош беҳад хубай. азели тамзани ҳичи намешава. баъзе духовкаҳое ки ҳозир буромадагиай, азелит ки зади хеле рангша мехӯра, безебуш мекуна. боз ҳавол мешуд ки ҳамаи таги самбусаи мо хушрӯ намепаза, об бисёр мебурора, ай ҳисобе ки спирали духовкатон хушрӯ кор намекуна, сис кор мекуна. вай болош ки нағз мепаза, тагиш ки сахт намекуна, систай обро вардан мегира, хамир сахт намешава. аян ҳами ҳисоб мешава. барои ҳами самбуса бисёр савол мешава. ҳами айби духовка ҳай. قلب سما نحو سما